табрикатон аз чӣ сар мекунед? аз табрик кардани падару модар истеснам. Баъд аз он чӣ кор мекунед? баъд аз он баъд хай ба намози ид мерем, баъд бо ҷурону рафиқон хонанишин мекунем. агар аз кӯдакон тӯҳфа додан сар мекунем саҳар. баъд аз он дастархон барои меҳмонон. ха иншааллоҳ хонаи адсехеш мерем, иншааллоҳ дуо мекунем, фотиҳа мекунем, ха мегардем да. аз саҳар ми бале масҷид мерем, намоз хондан сар мекунем. худофар. пас аз он албатта хештабор, силаи раҳм гуфтаги чиз ҳаст. ҳам чизам бисёр хештабору наздикҳоро хабар гирифтанам бисёр чизи хуб, кори хуб аст. ҳамин чиз идома медиҳем. худо хоҳад насиб карда бошад. хонаи камбизоатҳо мерем, чанд қи дастмон бирасад камбизоатҳоро ёрдам мекунем, ятимонро ёрдам мекунем. дуо мекунем, хона ба мисол нешинем, дуо мекунем.